ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Дарси имрӯзаи мо дар бораи рубл, рублей ва рубля аст. агар ба шумо ин дарс муҳим бошад, албатта дарсро то охир бубинед ва фаҳмед ки дар куҷо мо рубл ва дар куҷо рублей ва дар куҷо рубля истифода мебарем. хуб, тайёр бошед, сар мекунем. як бори дигар хушомадед мегӯям ва дарс бубинед. дар бораи рубл, рубля ва рублей гап меравад. ҳозир ман ба шумо қоидаҳошро нишон медиҳам. ҳатман шумо чӣ кор мекунед? видеоро стоп карда, скрин карда, яъне экранро скриншот мекунед ва аз худ мекунед. рақамҳо ки бо рақами 1 тамом шавад, мо рубл истифода мебарем. рақамҳо ки бо 2, 3, 4 тамом шавад, мо рубля истифода мебарем. 2 рубля, 3 рубля, 4 рубля. рақамҳо ки бо 5, 6, 7, 8, 9 ва 0 тамом шавад, мо рублей истифода мебарем. аз хотир набароред, ин қоидаи бениҳоят муҳим аст. рақамҳо бо 1 тамом шавад, чӣ қадаре ки сон набошад, мо рубл истифода мебарем. рақамҳо ки бо 2, 3, 4 количество рақамаш фарқ надорад, 212, 222, 323, 444, мо рубля истифода мебарем. рақамҳо бо 5, 6, 7, 8, 9, 0 тамом шавад, фарқ надорад чӣ хел рақам аст, мо рублей истифода мебарем. ҳозир бо шумо бо мисолҳо мебинем. ҳатман скрин карда гиред ва аз худ кунед. хуб, аввал мо рақамҳоро ки бо 1 тамом шавад рубл истифода бурда мешид, ҳаминро мебинем. хуб, 21 рубл, 21 рубл, яъне бо 1 тамом шуд. 31 рубл, 31 рубл, бо 1 тамом шуд. 41 рубл, 41 рубл, бо 1 тамом шуд. 51 рубл, 51 рубл, бо 1 тамом шуд. 71 рубл, 71 рубл, бо 1 тамом шуд. 81 рубл, 81 рубл, бо 1 тамом шуд. 91 рубл, 91 рубл, бо 1 тамом шуд. ва қоидаи асосии дигар 11 бошад, агар 111 ва 11 танҳо, мо рублей истифода мебарем, на он ки рубл. дар ҳаминҷа қоида сал дигар хел мешавад. фақат дар дута як ҷоя биёяд, мо рублей истифода мебарем. хуб, анакнун рақамҳое ки бо 2, 3, 4 тамом шавад, рубля истифода бурда мешуд, ҳаминҳоро мебинем. бубинед, 22 рубл, 22, 22 рубля, 23 рубля, 23 рубля, 24 рубля, бо 2, 3, 4 тамом шавад, мо рубля истифода мебарем. такроран гуфта истодам, такрор ва такрор. 32 рубля, 33 рубля, 34 рубля, 32, 33 ва 34 рубля. рақамҳо фарқ надорад, аз 100 баланд ме, аз 1000 баланд ме, бо ҳамин 2, 3, 4 дар охираш бошад, значит мо рубля истифода мебарем. бубинед, мо 222 гӯем, агар 222 рубля, 223 рубля, 222 рубля, 223 рубля. фарқ надорад. аз 1000 боло бошад ҳам бо ҳамин рақамҳо тамом шавад, мо рубля мегӯем.
44 рубля, 54 рубля, 44 рубля, 54, 54 рубля va 53 рубля. Бубинед 104 гӯем ҳам 104 рубля или 254 рубля, 254 рубля. Фарқ надорад. 10 та рақам аст. ҳатман бо ҳамин рақамҳо тамом шавад. 234 мо рубля истифода мебарем. Агар бо 1 тамом шавад, рубл истифода мебарем. хоб, анакнун бубинед, бо рақамҳои 5, 6, 7, 8, 9 ва 0 тамом шавад чӣ? Мо дар инҷа бо ин рақамҳо тамом шавад рубле истифода мебарем. Инҳо ҳамаш дар родительный падеж аст. Родительный падеж. хоб, 10 рублей, 10 рублей, 20 рублей, 20 рублей, 25 рублей, 26 рублей, 30 рублей, 30 рублей, 50 рублей, 50 рублей, 55 рублей, 56 рублей, 57, 57 рублей, 58 гӯем агар 58 рублей ва 59 рублей. Фарқ надорад дар куҷо ки бошад, бо чӣ қадар рақам бошад, ҳам бо ҳамин рақамҳо дар аз ҳама охираш тамом шавад, мо рубле истифода мебарем. 555 бошад 555 рублей, 555 рублей, яъне рақам бо 5 тамом шуд. Значит мо дар инҷо рубле истифода мебарем. мисол 666 666 рублей, 770 гӯем агар 770 рублей, 800 рублей, 800 рублей ва бубинед бо 9 тамом шавад ҳам, мисол дар 59 рублей, 90 рублей, 89 рублей, 89 рублей ва бо 0ҳо 100 рублей, 200 рублей, 300 рублей, 100 рублей, 100 рублей, 200 рублей ин 200 рублей, 300 рублей ин 300 рублей. умуман бо 0 тамом шавад ҳам мо рубле истифода мебарем. ин экранро низ скрин карда ба худ гиред ва гапҳое ки ман гуфтам такроран гӯш кунед агар нафаҳмида бошед ва ба худ барои то автоматик шудан такрор кунед. ин бениҳоят дарси муҳим аст, бениҳоят барои шахсое ки дар Русия дар муҳоҷират гӯям ё ки дар хондан ҳаст. ин бениҳоят муҳим, барои ин ки дар ҳар ҷо, дар магазин, дар банк, дар ҳама ҷо гап ҳозир дар пул мондагӣ аст ва дар бораи пул ки гап задед, шумо бояд кадом окончанияро монда гап занед бояд донед. ин окончанияҳои родительный падеж аст. хоб, ман фикр мекунам ки ба шумо дарс фаҳмо шуд. хоб, боз як мисолҳои ҳарфӣ низ дорем, ҳозир мебинем. хоб, пример, мисол. бубинед, у меня 23 рубля. ман 23 рубля дорам. 3 ин 3 ҳаст ва вақте ки 3ро истифода бурдем, мо рубля мегӯем. ҳамин тавр аст? албатта. хоб, книга стоит 102 рубля. китоб 102 рубля местад. яъне 2 ин 2 ҳаст ва вақте ки 2 гуфтем, мо рубля 102. хоб, у нас хлеб стоит 22 рубля. дар мо хлеб ё ки нон 22 рубл местад, яъне рубля местад.
یعنی دو در اینجا هم دو آمد و ما در اینجا نیز рубля استفاده میبریم. Дайте мне 203 рубля. التماس به من 203 روبل دهد. 3 این 3 هست و در اینجا نیست ما روبل استفاده میبریم. خب دیدید و پیشتر قاعده ها رو حتما از خود کنید و پول رو درباره پول چقدر گپ میرود دانید و درست استفاده برید. خب درس رو اگر شما تا آخر دیده باشید و درس به شما معقول شده باشید البته تکمچه لایک رو پخش کنید و فکر خود در کامنتاری نویسید. این به نهایت برای مهم است. البته از خاطر نبرید فکر خود رو درباره درس نویسید. ما انتظار جواب و لایک های شما هستیم. با شما من لطف‌الله علمراد بودم. تا درس های دیگر در پناه خدا باشید. خود و نزدیکانتون رو احتیاط کنید. خیر.